ҳамоиши мазкур дар бинои маркази инноватсионии Помир доир гардида, дар он раиси вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон ёдгор Файзов, иҷрокунандаи вазифаи раиси шаҳри Хорух Мирзонабот Алишер Худобердӣ иштирок намуданд. Кормандони марказ аз фаъолияти кории соҳа маълумот манзур намуда иброз доштанд, ки ташкилоти ҷамъиятии маркази инноватсионии Помир аз соли 2017 ба таври расмӣ фаъолияташро дар шаҳри Хорух оғоз намуда, дар ин муддат тавонист 70 нафар кормандонро бо кори доимӣ таъмин намояд. Гуфта шуд, ки фаъолияти марказ ба таври онлайн ба роҳ монда шуда, хизматрасонӣ дар шакли муҳосибот бо дигар давлатҳо расонида мешавад. мақсадо ин аст, ки ин роҳ метавонад то ба 200-300 ҷои корӣ дар солҳои оянда барои ҷавонон ташкил шаванд. аммо баъзе танқисиҳо ҳастанд аз ҷиҳати малака, аз ҷиҳати инфрасохтор. аммо ҳар сол қадам ба қадам роҳҳои ҳалли худро ёфта истоданд. мақсади асосии ин буд, як мақсад дигар баланд намудани коргарони беҳтарин имрӯз буд, менеҷерони беҳтарине, ки дар ин солҳо рушд намуданд ва корҳои бисёр хуберо ҳам анҷом доданд. аз ин лиҳоз ман аз номи тамоми коркунони маркази инноватсионии Помир ва ҳукумати вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон, ҳукумати шаҳри Хорух, шарикони рушд, ки дар солҳои тӯлонӣ бо мо зич кор карданд, ташаккури худро баён менамоям ва боварӣ дорам, ки иншоалло боз ҳам ҷавонон ҳам бисёртар мо кӯшиш хоҳем кард, ки барои пешбурди зиндагии якдигар ва ёрӣ ба якдигар ва аз худ намудани технологияҳои муосир кӯшиш менамоем ва ба ин мо метавонем якҷо муваффақ бошем. раиси вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон ёдгор Файзов қайд намуд, ки таъмини ҷавонон бо ҷои кори доимӣ яке аз мушкилоти асосии ҷомеаи имрӯза ба ҳисоб рафта, фаъолияти чунин ташкилотҳо саривақтӣ буда боиси ба кор ҷалб намудани ҷавонони бекор дониста мешавад. Ба гуфти роҳбари марказ, ташкили бинои замонавӣ ва таъмини пурраи кормандон бо интернети доимӣ метавонад ба фаъолияти кории кормандони ташкилот боз ҳам такони ҷиддӣ бахшад. раиси вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон ёдгор Файзов қайд намуд, ки бо мувофиқаи раиси шаҳр биноҳои замонавӣ дар ҳудуди бозори бисолагии Истиқлолият, бинои Дӯстӣ ва дар оянда иншооти маркази ҷавонони вилоят метавонад ин ташкилотро бо ҷои доимӣ таъмин созад. ҳамчунин таъкид гардид, ки кормандон имконият доранд бештар бо ширкатҳо ва идораҳои дахлдор ҳамкориро вусъат бахшида, бо ин васила метавонанд фаъолияти худро боз ҳам мустаҳкам гардонанд. иҷрокунандаи вазифаи раиси шаҳри Хорух Мирзонабот Алишер Худобердӣ зикр намуд, ки барои дастгирии ҷавонон мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳр баҳри бартарафсозии мушкилоти марказ тадбирҳои лозимиро роҳандозӣ хоҳад намуд. масъулини ташкилот аз дастгирии ҳукумати мамлакат изҳори сипос намуда қайд доштанд, ки фаъолияти маркази инноватсионии Помир дар баробари фаъолияти дигар ташкилотҳои ҷаҳон мақоми назаррас дошта, дар ояндаи наздик ният аст, ки шумораи коргаронро ба беш аз 200 нафар ва аз ин ҳам зиёд намоянд, ки ин пеш аз ҳама ба коҳиш додани сатҳи бекорӣ дар вилоят мусоидат хоҳад намуд. дар ҳамоиш як қатор кормандони фаъоли марказ бо ифтихорномаҳо сарфароз гардонида шуданд. раиси вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон ёдгор Файзов аз фаъолияти кормандон аз наздик шино шуда аз утоқи кории бинои марказ дида намуд. гуфта шуд, ки масъалаи мушкилии таъмини кормандон бо бинои замонавӣ дар ояндаи наздик ҳалли мусбии худро пайдо намуда, ҷавонон метавонанд фаъолияти худро идома бахшанд.